хабарам ҳай. Якта хабари нағз, якта хабари ганда. А кадомиш сар кунам? А гандаш сар кун чи? Мана гӯш кунед. Ҳозир ҳам ту аёни гараж гузашта истам. Мошина мои дута дузд дузда браф. Чизе? Мошини мои дута дузд зад? А ту чува дод намегӯӣ? Ҳой ҳой намегӯӣ? Даро дод нагӯед ман бе. Ман то ин дараҷаи гаранг не. Ҳа, ту гаранг бой ҳаминҷо тамошо ка истодими то дузда брафтанаша, ҳа? Чува як дам намегӯӣ ки або ҷой. Э қадарам ман ба дод нагӯед. Ман то ин дараҷаи тупой не, фаҳмдидми? То вай ҳам ту мошинамои буроварданаша. Атарқишча ман ҳам ту нигоҳ карда истодам номери мошинамои нависта гирифтам. Мана. А ҳамин меёбимаку. Атарқишча бо номера навистаси. Чува ту бо дод намегӯӣ, номера менависӣ, ман номера медонам ко. Хевои дила.